курби доллар поён рафт. Акнун курси рубл дар Тоҷикистон боло мешавад ё ин ки не? Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Имрӯз панҷшанбе 24 апрел. 100 доллар баробар ба 1063 сомонӣ ва 100 евро баробар ба 1212 сомонӣ. Бародаро, дар видео лайк монед ба хотири дигарон дидан ва бохабар шудан. Раҳмат барои дастгирӣ. бинед ки курби доллар поён рафт. Умедворам ки курси рубл боло шавад ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 134 сомону 40 дирҳамро нишон дода истодааст. Албатта хабар гирифта шуд аз Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Рубл боло мешавад ва доллар поён рафта истодааст. Муборак бошад. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.